Ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед. Дӯстони азиз, влоги имрӯзаи мо влоги бисёр шавқовар мешавад. Марҳамат то охира тамошо кунед, лайкҳои худа дареғ надоред. Дар влоги имрӯза якҷоя пухтупаз мекунем дӯстони азиз, ва чӣ хеле ки бисёриёто медонед, дар рӯзҳои наздик, яъне 13 август писари ман тӯй мешавад. рӯзи тӯи аниқ кардем ва якҷоя тайёрӣ мебинем, барои харидорӣ кардани мебел меравем. Марҳамат то охири тамошо кунед. инҷо бошад духтаро якҷоя фарш тайёр мекунем ва котлет омода мекунем. Суп с зеленью, это мясо куриное, как его там, картошка и помидор и соленый огурец. тамошобино, чӣ хеле ки гуфтам, имрӯз котлет омода мекунем ва ман барои котлет приправаи бисёр илова намекунам. Ана хел мурч ҳозир илова мекунам. Мурчи ман аз Тоҷикистон овардам. Ина бинед, мурч чӣ хел нағз майда кардагӣ, назди 100 барг ба харидорӣ кардам. як стаканаш 5 сомони. ҳамин хел ароматни аҷоибот. ана хел мурч илова мекунам. камтарак зираам духтаро аз 100 барг харидорӣ кардам. ҷойҳои бисёр арзонашам будастон, яки ман ҳамин сари роҳ ба ҳамин вохӯрд аз ҳамин гирифтам. ва баъдан манка илова мекунам. духтарои азиз, ман вақте ки котлет тайёр мекунам, асосан ҳамин манка кати тайёр мекунам, нон илова намекунам. барои ман ҳамин манка кати тайёр кардагӣ бисёртар писандам аст. ҳамин хел хуб омехта мекунем. намак илова кардам, ҳамаша хуб омехта мекунем. баъд ҳамин листба мечинем. дар муддати 40-45 дақиқа дар тафдон мепазем. ана духтаро котлетое ҳозир тафдонба мемонем. духтаро имрӯз компот сухафрукти кати, яъне меваҳои хушккардаги кати. лимон албатта ҳаст дарунашба. котлет тайёр шуд. ҳозир ягон намуд крупа мепазам ва хӯроки исфирӯзӣ тайёр. хоҳарони азиз, инҷо бошад ман падаркаҳое ки духтарои камандам дар Тоҷикистон барои ман овардан, ҳозир бароятон нишон медиҳам. яке аз ҳамон тӯҳфаҳо ҳамин кружка буд. беҳад бароям писанд омад. духтарои азиз, имрӯз ман тӯҳфаҳое ки аз тарафи духтарони камандам барои ман дода шуд ҳозир нишон медиҳам. ана хел духтаро ҷавоҳиротҳои зебо, серебро, яъне нуқра аз тарафи духтарои камандам. ана тамошобино, боз ана ин хел тӯҳфа додан. ин аз касалиҳои эндокринный, яъне касалиҳои асаб мегӯянд, чӣ мегӯянд, эндокринный железа. аз ана ҳамин боз ҳозир як чизи дигар. ана ин хел соат тӯҳфа кардан духтаро. баъдан тамошобино, ана ин хел бози як соати дигар. ин расми ману малика. ана ин хел ҷавоҳирот духтаро. ина бинед аҷоибот. ҳазор раҳмат ба ҳамаи духтарони камандам, ба ҳамаи онҳое ки маро қадр кардан омадан. ҳазор раҳмат. аз якояки шумо миннатдор ҳастам. ана ин боз ангуштарии тилло аз номи боз як духтари дигар, духтари камандам. ин бошад, ин барои рустам худам харидорӣ кардам. серебро барои рустам, ин ангуштари тилло барои келин гирифтам. баъдан боз як ангуштарии тилло духтаро. ина бинед аҷоибот. инам аз номи як духтари камандам. ана ин бошад серебро духтаро. беҳад писандам омад. аз ҳамаатон хоҳарони азизам миннатдор ҳастам. ба ҳамаатон ташаккури бепоён. ана михел духтаро. ана михел духтарои азиз. духтарои азиз, онҳое ки дар ширкати Фаберлик регистратсия шудагӣ нестанд, марҳамат ба командаи мо. якҷоя кор мекунем духтаро. кор ягон душворӣ надорад. агар хоҳиш дошта бошед, тава раҳбарот мекунед, ё ки бо
бо тарзи сохтани команда кор мекунем духтаро. Ҳамаи нозукиҳои кора мефаҳмонам. Марҳамат ба рақамҳои ҳамин телефонӣ навис. Для блога. тамошобинони азиз, инҷо мо шаҳри Кувандик рафта истодаем барои харидорӣ кардани мебел. Чӣ хеле ки ман гуфтагӣ будам. ҳозир камтар манзараи зебои шуморо навор мекунам. тамошо кунед. барои шумо тамошои бо фароғат хоҳонам. Это 1,80 м. Ну, Смотри. раздвигается. Плюс 40. Плюс 900 или 40? Плюс 40. Сколько он И в общем сколько становится? 2,20. 1,80 м, 42,20. 2,20. Эти вот больше. Да. Эти двухметровые сразу. И на 40 раздвигаются. 2,40 получится. Вот это 20 вот сантиметров, но цена на 6 тысяч дороже. Лучше вот этот вот. Вот. Вон там есть коричневый тоже. хороший. Вот коричневый тоже есть. Ну, правда, посмотри. тамошобинон мо диван, стул ва стул харидорӣ кардем. ана инҷо бошад даромада кафе даромада ҳозир обед мекунем. Баъд пагоҳ мебиёранд дивану стула. баъд нишон метиҳам, аз наздик нишон метиҳам. ана ин кафе даромадем. бениҳоят кафеи уютне будааст. тамошобинони азиз, инҷо ош омода карда истодам. ҳозир барои шумо камтар агаротама нишон метиҳам. анани карамҳои мана бинед чӣ калон шудааст. карам, пудина, ана ин тарафаш. ин бошад каду қатӣ бо даринг. ин бинед кадуи чӣ хел вайба баровардем болова. инҷа бошад кашни ҷои ман. кашни чикапиҳо. ин бошад гулои ман. барои гулои петуния тубак гирифтам. анам инҷа кашол мекунам. баъдан духтаро пардаи нав харидорӣ кардам. барои беседка пеш аз тӯй ҳама ҷой фасон мекунам. баъдан ана гулои бинед. ҳамаша тубак бимемонем. ана карамои бинед. помидор, болгариҳо беҳад бисёр шудагӣ. ана михел. тамошобинони азиз, ана стулҳоро, диванро оварданд. ҳозир мемонем. ҳамаша аз упаковкаш мегирам. баъд полный ба шумо навор мекунам. мебинем. ана ин кресла бошад. ин кресла меистад. тамошобино чихолаша нав мекунам. ана михел чихол мегирам ба монанди ҳамин кресла слаксавӣ. ин кресла беҳад удобне барои падару модарам вақте ки мебиёянд ҳаминҷо мешинанд. беҳад бароишон ҳаминҷо маъқул. барои ҳамин ана тамошобинони азиз, зали ман тайёр шуд. ана михел стулҳои харидорӣ кардам. диван, стол, столе ки таби дилам. ана мина давно мехостам аз ҳамин харидорӣ кунам.
бисёриҳо аз Доғистон заказ мекунанд, лекин ман аз ҳамин шаҳри худамо ҳамина заказ кардам.